вақте ки дар шаб нигоҳе ба осмон намоед, мебинед ки ситораҳо тамоми осмонро пӯшонданд. оё шумориши ин ситораҳо то куҷо имконпазир аст? албатта ситораҳо дар коинот беҳисобанд ва шояд мо танҳо як гӯшае аз коинотро аз замин назар намоем. теъдоди сайёраҳои кайҳон аз шумораи ситораҳои коинот низ бештар аст. яъне барои инсоният ин ҳама сайёраву ситораҳои бешумор саволеро пеши рӯ меорад, ки оё ҳаёт ба ҷуз аз замин дар коинот вуҷуд дорад? салом бинандагони азиз, ин барномаи асрори коинот аст. тамошои барномаҳои мо муаммоҳоеро барои шумо ошкор хоҳад сохт, ки шояд шумо низ дар ҷустуҷӯи посухи он бошед. дар замони имрӯза ки мо дар авҷи нуфузи тараққиёти техника ва технология ҳастем, зеҳни башариятро афкоре фаро гирифтааст, ки гӯё метавон инсонро ба кайҳон ба сайёраҳое бурд, ки инсоният метавонад дар он ҷо зиндагии навро оғоз кунад. то куҷо ҳақиқат доштани ин матлаб мавзӯи барномаи навбатии мост. мехоҳем бо меҳмонон ҳамсӯҳбат шавем ва аз розу асрори ин матлаб огоҳ шавем. ҳеҷ чизе нест ки амалӣ нашавад ва ҳар чизе ки дар афкори инсон пайдо мегардад, он қобили амал аст. ин сухан башариятро ба қуллаҳои муроди хеш расондааст. масалан, инсон парвоз намекард ва шояд барои худ афсона медонист инро. вале инсонҳое ки талош намуданд, ин афсонаро табдил ба ҳақиқат намуданд. фикр мекунед ки инсон шояд рӯзе ба комёбиҳое бирасад, ки айни ҳол барои башарият ин афсона аст. масалан, зистан дар коинот ба ҷуз аз замин. инсоният вақте ки дар олам пайдо шуд, албатта хост ки дар оиди ҳодисаҳои гирду атроф маълумот ҷамъоварӣ кунад ва дар натиҷаи ҷамъ овардани маълумот албатта зеҳни он тараққӣ кард, илмаш рушд ёфт ва ғайр аз ҳаёти заминӣ хост ки дар бораи ҳаёти берун аз заминӣ фикру андеша кунад. дар ин ақидаҳо аллакай дар асри 16-17 аллакай дар зеҳни олимон ҷой гирифт. масалан, соли 1600 ҷордано бруно ақидаи пешниҳод кард, ки ғайр аз замин дар дигар гӯшаҳои кайҳон ба монанди замин сайёраҳо ҳастанд, ки дар онҳо мавҷудотҳо ҳастанд. хоб вақте ки инро ин олим иброз кард, хурофотпарастони ҳамон замон ҳамин гуфтаи ҷордано бруноро қабул накард ва дар як майдони шаҳр онро зинда ба зинда оташ заданд, аз сабаби он ки шумо гуфта ин гапро мегӯед.
дар асри 20 дар охирҳои асри 20 аллакай ин чиз тасдиқ ёфт ки дар ҳақиқат берун аз замин, берун аз системаи офтобӣ боз сайёраҳо ҳастанд ки дар атрофи дигар ситораҳо давр мезананд. тадқиқотҳои охир нишон медиҳад ки ба хулоса оварданд ки танҳо дар галактикаи мо 100 миллиард сайёра ҳастанд. 100 миллиард сайёра ҳастанд. аз ҳамин 100 миллиард сайёра 10-12 миллиардтояш заминмонанд ҳастанд, ба монанди замин ҳастанд. ба монанди замин вақте ки бошанд, эҳтимолияти ҳаёт дар онҳо вуҷуд доштанаш ҳастанд. то куҷо ин исбот намудааст ки ҳаёт ба ҷуз аз замин вуҷуд дорад ки дар он маҳлуқоте бошад ки умр ба сар баранд? акнун аз солҳои 60-уми асри гузашта вақте ки радиотелескопҳоро сохтанд, ба воситаи радиотелескопҳо мавҷҳои радиогира бо сурати рӯшноӣ ба тамоми кайҳон пахш карданд. мақсад чи аст? мақсад ин аст ки агар дар ягон гӯшаи кайҳон ҳаёт ба монанди замин мавҷуд бошад, вуҷуд дошта бошад, онҳо ин садое ки мо фиристодем ба воситаи радиомавҷҳо, агар дар он ҷо тамаддун ба монанди замин бошад, агар ба онҳо рафта расад, онҳо албатта агар ба монанди мо тараққиёт дошта бошанд, албатта вақте ки онҳо овози моро ба қад мегиранд ба воситаи асбобҳояшон, вайҳо маҷбур мешаванд ки ба мо ҷавоб фиристанд. лекин аз муддати 60 сол аст ки ҳамин садоҳои заминира ба воситаи радиотелескопҳо, ба воситаи радиомавҷҳо фиристоданд, лекин аз он тараф ягон ҷавоб наомадааст. инҷа як нозикӣ ҳастад. нозикӣ дар чи ҳастад? нозикӣ дар ин аст ки дар ин ҷо масофа рол мебозад. масалан аз замин сайёре бошад ки аз замини мо дар масофаи масалан 1000 соли рӯшноӣ ҷойгир бошаду дар ҳамон сайёра ҳамин тамаддун ба монанди замин бошад. ин садое ки мо 60 сол пеш фиристодем, акнун 60 сол шидаем. андак роҳро паймудем ва албатта бо сурати рӯшноӣ ҳаракат мекунем. ҳамагӣ 60 соли рӯшноӣ паймудааст. ҳоло вақт тақрибан 1000 сол меравад, бар он тамаддун мерасад, онҳо ҷавоб мегӯянд, баъди бо 1000 сол дигар бо он ҷавоби онҳо ба мо омада мерасад. баъд ин агар онҳо бошанду ба мо ҷавоб диҳанд, баъд ин исбот мешавад. лекин исбот ба воситаи ҳамин садо мешавад. агар исботи масалан тамаддуни заминӣ бошад, фақат танҳо ба воситаи садо мешавад. кайҳоншиносон мегӯянд, мо ҳанӯз дар ҷаҳони ҳастӣ ки зиндагӣ дар он вуҷуд дошта бошад, танҳо як нуқта аз онро медонем. ин сайёраест ки мо дар он ҳастем, замин. сайёрашиносон таърихи пайдошавии заминро 4,5 миллиард сол инҷониб ҳисобгирӣ намуданд. ба гуфтаи онҳо замин тахминан 4 миллиард сол боз ҳаётро дар худ нигоҳ медорад. сайёрашиносон мегӯянд ки дар рӯи замин ҳаёт доимӣ набуда, рӯзе ба интиҳои худ мерасад. аз эҳтимолҳо дур нест ки хатароти бархурди замин бо астероидҳо, дохил шудани он ба ҷозибаҳои сайёроти дигар таҳдид ба нобудии ҳаёт дар рӯи замин менамоянд. ва боз эҳтимоли нестшавии ҳаёт дар рӯи замин ин баландшавии ҳарорати гармии офтоб дониста мешавад. ба назари олимон мумкин аст ки гармии аз ҳад зиёди офтоб метавонад атмосфераи заминро комилан сӯзонад. дар ин ҳолат замин бепардаи муҳофизатии худ мемонад ки мавҷудияти ҳаёт бе ин хабати озонӣ дар рӯи замин ғайриимкон мебошад. имрӯз олимони мо доир дар бораи сайёраи миррих маълумотҳои зиёде ҷамъоварӣ карда шудааст ки ва аз сабаби паст будани фишори атмосферии сайёраи миррих об дар сатҳи сайёраи миррих ҳамчун ба монанди моеъ вуҷуд дошта наметавонад. аз сабаби паст будани фишори атмосферии сайёраи миррих об дар сатҳи сайёраи миррих ба монанди ях мавҷуд мебошад
ва имрӯз доир ба сайёраи миррих маълумотҳои зиёде ҷамъоварӣ карда шудааст ва олимҳои имрӯза доир ба сайёраи миррих умедҳои зиёде доранд. то ҳол қадами инсоният ба сайёраи миррих наафтодааст, нарасидааст ва олимон сабаби инро радиатсияи байнисайёравӣ медонанд ва агар инсоният мабодо ба сайёраи миррих масалан рафта расад, оё раванди радиатсияи байнисайёравӣ чӣ гуна таъсир мерасонад ё ки намерасонад ва айни мудом доири ин олимон кор карда истоданд ва худи маркази тадқиқотии кайҳоншиносии амрикоии наса соли 2030 инсонро ба сайёраи миррих, яъне қадами инсониятро ба сайёраи миррих равона мекунанд. худи миррих ин сайёрае мебошад ки атмосфераш тунук аст ва фишори атмосфериаш аз замин 100 маротиба камтар аст ва ҳарорат бошад дар сатҳи он масалан дар тобистон аз 0 градус зиёдтар, шабона бошад аз -70 градус то 100 градус мебошад ва ин имконият медиҳад ки масалан ҳаёт дар ин сайёраи миррих имконпазир аст. ҳаёт аз об пайдо шудааст. олимон таҷрибаҳо пешниҳод карданд ва об дар миррих ҳаст. аз сабабе ки фишори атмосфериш паст мебошад, аз ҳамин лиҳоз об ба шакли моеъ вуҷуд надорад. сабаби асосии он паст будани фишори атмосферӣ аст ва ба монанди ях намоён аст. дар бораи сохтани фазои зист дар сайёраи миррих лоиҳаҳои зиёде мавриди татбиқ қарор доранд ва пайваста аз ҷониби Созмони Миллии ҳавонавардӣ ва Фазоии Штатҳои Муттаҳидаи Америка ин сайёра бо ёрии моҳвораҳо ва дастгоҳҳои ба он ҷо равоншуда мавриди омӯзиш қарор мегирад. Созмони Миллии ҳавонавардӣ ва Фазоии Штатҳои Муттаҳидаи Америка иброз медорад ки агар дар оянда дар замин шароите шавад ки бо сабабҳои гуногун мо хоҳем сайёраи заминро тарк кунем ва ба сайёраи дигаре кӯч бандем, наздиктарин ва муносибтарин сайёра дар низоми офтобӣ ин сайёраи миррих мебошад. зеро дар сайёраи миррих фазои зист каме мувофиқтар аст нисбати сайёроти дигар, ба хотире ки дар ин сайёра атмосфера ва об вуҷуд дорад, вале атмосфераи он нисбат ба сайёраи замин бисёр камфишурда аст ва оксигени он бисёр андак аст. лек дар он ҷо метавон дар як фазои худсоз ё ин ки бо либосҳои муҳофизатӣ истод. як соли замин 365 рӯзро дар бар гирад, аз миррих бошад 680 чанд рӯзро тахминан дар бар мегирад. умри инсон дар ин сайёра чӣ гуна хоҳад буд? ташаккулёбии инсон чӣ гуна мешавад? оё инсон дар он ҷо чӣ қадар умр хоҳад дид? оё метавонад масалан 63 сол умр не, балки 125 сол умр бинад? акнун табиат қонунҳои худашро дорад. вақте ки мо дар баҳсҳои пешина гуфтем, дар мавзӯи пешина ки гузашти вақт вобаста аз муҳит аст, вобаста аз шароит аст. агар мо дар замин як соли мо 365 шабонрӯз бошад, 365 шабонрӯз бошад, агар дар миррих, агар дар он ҳаёти заминӣ ба вуҷуд ояд оянда, инсонҳо агар дар он рафта истиқомат кунанд, дар он ҷо тарзи ҳаётгузаронӣ дигар мешавад. агар дар замин 365 шабонрӯз бошад, дар он ҷо 687 шабонрӯз, яъне ки як соли миррих ва 2 соли замин баробар аст. акнун вақте ки як соли миррих ба 2 соли замин баробар бошад, пас дар ин ҷо гузашти вақт гуногун аст ва сабаби дигариш он ки ин сайёра аз офтоб дур аст. вақте ки аз офтоб дур бошад, ҷозибаи офтоб барои ин сайёра камтар таъсир мекунад. пас таъсири ҷозиба камтар аст,
در اینجا. بنابراین در اینجا گذشت وقت تیزتر است. گذشت وقت تیزتر باشد، پس عمر انسان هم وابستگی دارد به همین محیط. برای همین محیط تیزتر میگذرد. بنابراین امکانیت دارد که عمر انسان نسبت به زمین در آنجا کوتاه‌تر باشد، چون که در آنجا وقت تیز میگذرد. تشکیل همه گونه حیات وابسته است از محیط. حیات گوناگون تشکل می‌یابد. مثلا ما اگر در مریخ کودک نوزاد برده در آنجا پرورش کنه و در آنجا چه خیلی به وی میرسد. اول اینکه شتاب افچی آزاد در سطح مریخ نسبت به زمین 2.5 مرتبه کم است. اون وزن را میگیرد که با وزن و با قوه جاذبه همون سیاره موافق می شود. خب اکنون همون محیطی که مثلا همون آدم را احاطه کرده است، ترکیب اتمسفر هم رو می‌بازد. مثلا چند فایز اکسیژن دارد. اکسیژن اساسی تشکل یابی حیات رول می‌بازد. مثلا اکسیژن برای حیات انسانی خیلی ضروری است. چند فایز اکسیژن است، دیگر گازها چند فایزند، وابسته از کنسنتراسیون همین گازها ساخت داخلی انسان هم دیگر می‌شود. яке аз аҷоиботи низоми ситораи офтоб дар он аст ки сайёраҳое дар низоми офтобӣ вуҷуд доранд ки ба куллӣ аз тамоми сайёраҳои дигари коинот фарқкунандаанд. дар коинот тақрибан аз тамоми сайёраҳое ки олимон тавонистанд онҳоро мушоҳида кунанд, ҳамагӣ 2% онро шабеҳ ба сайёраҳои низоми офтобӣ донистаанд. ҳангоме ки ҳастӣ падид омад ва аз таркиши бузург ситораву сайёраҳо ба вуҷуд омаданд, дар низоми ситораи офтоб теъдоди муайяни сайёраҳо падид гаштанд. яке аз хусусиятҳои хоси низоми офтобӣ ин сайёраи муштарӣ мебошад. ин сайёра ҳамчун нақши чангкашакро дар низоми офтобӣ иҷро мекунад. ҷозибаи ин сайёра намегузорад тасмаи астероидҳое ки ба сайёраи замин хатаровар мегарданд наздик ба замин шаванд ва он астероидҳои хатароварро дар худ фурӯ мебарад. ин сайёра бо ҷозибаи худ намегузорад сайёраи дигаре дар низоми офтобӣ падид ояд, чунки он сайёраи нав метавонад бо асари пайдоишаш таҳдиди ҷиддӣ барои нобудии сайёраи замин кунад. метавонад инсон ба сайёраи мирих рафта дар он ҷо растаниву гиёву дарахтро парвариш намояд ва фазои барои зисти худ омода созад. агар худи атмосфераи мирих ба атмосфераи замин масалан монанд бошад ё ин ки баробар бошад ва дар худи сайёраи мирих ин шуда наметавонад. масалан суниям агар мо созем бо дигар ҳолатҳои химиявикию динамикӣ аст ки ин аз байн рафтани онҳо шуда метавонад. дар ин ҷо як чизи нозуки дигар аст ки агар инсоният қудрат пайдо кунад ки аз замин гирифта растаниҳоро барад, дар он ҷо растаниҳоро масалан шудгор кораду дар он ҷо ба воситаи фотосинтез оксиген ҳосил шуда гӯё атмосфераро аз оксиген пур карда ҳаётро ба вуҷуд биёрад. ин бисёр як баҳс мавзӯи баҳсталаб аст. барои чӣ? агар мо дар он ҷо бигзор бурда растанӣ шинонем оксиген ҳосил кунад, лекин як ҷиҳати асосие ки барои ҳаёт дар сатҳи сайёра нақш мебозад, ин майдони магнитии сайёра аст. ҳамон сайёра бояд майдони магнитие дошта бошад ки худи сайёрара, атмосфери сайёрара аз таъсири шамоли офтобӣ ҳифз карда тавонад. мутаассифона сайёраи мирих майдони магнитӣ дорад, лекин майдони магнитияш суст аст. майдони магнитӣ чунон суст аст ки иқтидори баргардониш шамоли офтобиро надорад. вақте ки майдони магнитӣ дар атрофи дилхо сайёра ҳаст, ин майдони магнитӣ ҳифз мекунад атмосфераи сайёраро. ҳамин сайёраи мирих майдони магнитӣ надорад ки ҳифз кунад сайёра аз таъсири шамоли офтобӣ. бинобар ин агар мо гиёҳро шинонем оксигенам ҳосил шавад, лекин ҳамин майдони магнитӣ ки суст аст иқтидори доштани масалан оксигенро
عموما اتمسفر رو ندارد. همین شمال آفتابی با تاثیرش همین گازهایی که حاصل شد، مثلا اکسیژنی که حاصل شد با تاثیرش شمال آفتابی اینا رو افته میبرد. مثلا حاضر اتمسفر مریخ 95% از گاز دو اکسید کربن، 2.5% نیتروژن است. اگر برای تشکل یابی حیات زنده زمینی این البته بسنده نیست. ما اگر اکسیژن حاصل کنیم، انمی عامل‌های هستند که اینا برای اکسیژن حاصل کردن خلل میرسند. پس از اینجا سوال به میون میآید که احتمالی در مریخ فضای زیست برای انسانیت آماده ساختن شاید که از این گفته ها عملی نشوند. درباره همین موجودات حیات در سطح سیاره زمین مریخ بحث ها بسیار هستند. حتی مریخ را خانه دوم آدمان می‌سازند. بسیاری تحقیقاتگران، بسیاری محققان سیاره مریخ خانه دوم آدمان می‌سازند. چون که آفتاب در نتیجه در آن کم شدن ذخیره‌های هیدروژنی آیسته آفتاب وقتی که در آن ذخیره هیدروژن تمام می‌شود، ماده‌های نسبتاً وزنی در داخل ستاره آفتاب پیدا می‌شوند. اینها باعث می‌شوند که فشار در داخل آفتاب زیاد شود. فشار زیاد آفتاب را وسیع کردن می‌گیرد. وقتی که آفتاب وسیع شدن گرفت، گرمیش زیاد می‌شود. بعد آیسته سیاره‌های نزدیک بوده را به کام خود فرو بردن می‌گیرد و وقتی که وسیع شدن می‌گیرد، حیات در زمین غیر امکان می‌شود و اگر در همان وقت انسان قادر باشد که اهالی زمین پورا بر همان سیاره فرستد، در اون موجود حیات هست. لیکن اینجا بحث‌ها بسیارن. یک چیز زمینه که پیش از آن که در سطح سیاره مریخ محیطی حیاتی بیافرند، بر آن باید میدان مگنیتی داشته باشد. اون میدان مگنیتی طبیعی دارد و سست است. لیکن برای میدان مگنیتی را ساختن انسان قدرت ندارد. یک چند پیشنهادها هست از جانب عالمان امریکایی که انسان ها میتونند که در سالهای آینده در اطراف مریخ یک میدان مگنیتی بیافرند. یک میدان مگنیتی بیافرند که همان میدان مگنیتی قدرتی شمال آفتابی را گرداندن داشته باشد. اگر اینا عالمان عقیده دارند که در سال آینده 100 سال آینده ممکن که انسان عملی کرده تواند. اگر همین میدان مگنیتی را بیافرند که همین اتمسفر خود سیاره را از شمال آفتابی حفظ کرده تواند برپا کردن محیط حیاتی در سیاره مریخ امکان پذیر می‌گردد. ба гуфтаи биологҳо эҳтимоли ба вуҷуд омадани ҳаёт дар сайёрае ки об дар он вуҷуд дорад бештар аст, зеро ки дар замин ҳам ҳаёт аз об оғоз гардидааст. муҳаққиқони соҳаи илми астрономия тадқиқот бурданду дар тадқиқоти худ ба чунин хулоса омаданд ки агар фарз кунем сайёраи замини мо ба ҷои сайёраи зуҳра, яъне дуюмин сайёра аз офтоб мебуд, ҳарорат дар замин ба шиддат гарм мешуд ки тамоми ҳастиро ин гармии тоқатнофарсо аз байн мебурд. ва ё ин ки ба ҷои сайёраи мирих мешуд, яъне дар мавқеи чорумин сайёра аз офтоб қарор медошт. бо хунукӣ ва сардӣ аз ҳад зиёд тамоми заминро ях мепӯшонд ва ҳеҷ чиз дар замин дигар боқӣ намемонд. сайёраи муштарӣ ин яке аз сайёраҳои калонтарин ба шумор меравад аз ҳамаи сайёраҳо. зиёда аз 87 радифҳо дорад ва дигар радифҳои онҳоро мушоҳида карда омӯхта истоданд. ва хеле ки шумо дар бораи астероидҳо маълумот додед, ин астероидҳо дар байни ин ду сайёра мирих ва муштарӣ ҷойгир аст. аксарияти астероидҳое ки эҳтимолан ба замин хатар доранд, дар зери таъсири ҷозибаи худи муштарӣ ҳаракат карда истоданд. ва агар худи сайёраи муштарӣ агар набошад,
احتمال است که با خطر خود استروئیدها که مثلا سنگ‌های عظیم کیهانی به شمار می‌رود، این از بین بردن خود حیات در روی زمین شده تواند. تا حال هزارها پاره‌های خود همین استروئیدها، پاره‌های آنها مثلا در قبض‌های اتمسفری سوخته نابود می‌شوند. اگر خود سیاره مشتری نباشد، احتمالاً می‌رود که حیات از زمین یعنی برطرف کرده شود. نیست شوی حیات وجود داشتنش ممکن است. سبب اساسی جذب نمودن جاذبه خود مشتری میباشد. فرض کنیم که از عمر زمین 100 سال دیگر باقی مانده است. آیا انسان فرصت دارد؟ آیا انسان میتواند که خود را حفظ کند و زندگی خیش را حفظ کند؟ انسان تا کدام اندازه به این قدرتمند است؟ زمین با یگان سیاره بر میخورد و از بین میرود. سیاره مریخ مثلا همچون سیاره باقی میماند. اگر بعد 100 سال انسان اقتدار پیدا کند که در باره چگونه قطع کردیم که اگر در اطراف همون سیاره میدان مگنیتی را پیدا کنند و شرایط حیاتی را در سطح سیاره اگر مثال فراهم بیارند، ممکن است که انسان را بر دیگر سیاره کوچانند. لیکن اینها همگی فرضی هستند. اگر دستگاهی سازیم که صورتش به صورت روشنایی برابر باشد، این گونه امکانیت نیست. برای چی؟ چون که موافق نظر نسبت اینشتین جسم نمیتواند با صورت روشنایی حرکت کند. صورت روشنایی صورتش برابر است با 300,000 کیلومتر ثانیه. جسم یگان وقت نمیتواند با صورت روشنایی حرکت کند. چون که وقتی که جسم برابر با صورت روشنایی حرکت میکند، در اینجا ماسه خود جسم به بی‌آخر معرکه میکند. از بس که ماسه و انرژی به هم دیگر وابسته هستند، انرژی که جسم رو به حرکت می‌آورد، این انرژی را به نهایت زیاد می‌شود. برای همین برای که جسم رو با صورت روشنایی حرکت دهیم، به ما به نهایت انرژی زیاد لازم است. بنابراین انسانیت قدرت ندارد که مثلا دستگاه کیهانی را سازد که در آن اقلاً دو تا کیهان‌آور باشد و آن را با صورت روشنایی حرکت دهد. مثلا یک مثال میارم، اگر جسمی ماسش 1 کیلوگرم رو ما با صورت روشنایی حرکت دهیم، صورت رو برابر صورت روشنایی کنیم، با ما انرژی لازم است که اون انرژی با 90 تریلیون کیلووات برابر است. چون این انرژی را هنگام سوزاندن 3 میلیون تن انگیش سنگ به وجود می‌آوریم. همگی جسمی که ماسش 1 کیلوگرم است. حالا تا کجا که ما دستگاه کیهانی سازیم که ماسش 100 کیلوگرم باشد، باز دور کیهان‌آور دیگر در آنجا جای کنیم، 200 کیلوگرم می شود. این 200 کیلوگرم را با صورت روشنایی حرکت دادن قدرت انسان نمیرسد. انرژی به‌نهایت زیاد لازم است. شاید برای ما این همه گفته‌هایی که عرضه شدند نوبسته از تکامل جهانی نوین که به سوی قله علم و تکنیک و تکنولوژیا روان است افسانه بیش نباشد. اما برای ما همین یقین است که زمین خاص برای انسان آفریده شده است و انسان چه عملی هم انجام ندهد مطابق با این محیط است.